Канали мо дар замонаи YouTube MC Шурик DJ. MC Шурик при участии Парик Меган ти имрӯзо миладорӣ табрик некия биднаячи насиби дига марчид HM Records. ستاره‌های آسمانی میگیرند برای تو دلم پاک شد از غمی تو از غمی تو Ты имрӯзо минадорӣ каландорӣ кӯдака ман ба дили кӯдаким да друном каландарам дарда ту скоро очам мешай ту медонӣ ҳамира бинма то ҳозан надорам ғамат кашматах осмон кани ябр чӣ ба нест борон чӣ ба имрӯз чашми тарма бо ту мекунӣ аён бесен нарасен мамоне холӣ кунума дилма рӯпарӯ надидаш кома дарма хатя реб дабина ки ман ҳамун шарифу молям ба таи хонада манат ёжни интизорам ки рӯзе миёранта ки нигоҳ карда руда бугу миқад беинсофӣ вадаи додай ту кани чӣ ба уда шиди розӣ ба даст нарасондум та гуфтум зани ояндами астағфируллоҳ мекардум вақте мефоридай ҳамин равса мекиштуму мегуфтум барои гирифтани не ки имрӯз манда неву ба дига марду зани آسمانی میگیرند برای تو دلم پاک شد از غمی تو از غمی تو ҳичи ҳаётай вообще кадай тақдира нахо то ин дараҷа бутама рӯзи сахтира барои кадом гуноҳумо ман хиёнат накардам рӯзои ҷудоӣ фақат ба ёдиш сата задам ао чӣ какат хиёнат болои иқадарда ту медонӣ ҳаётда номард кади одами марда да ёддорӣ гуфта будӣ напартома тӯра дорам да ёддорӣ чӣ мегуфтӣ фақат тӯра дӯст медорам кани имрӯз дӯстдорӣ даказад ки нишонташа наметонӣ барои ки дил даист накади неша ман ғариб будум ёддорӣ вадаи додагита ки ман интизорет нашам имрӯз ки ҷои як нида аломати савол яъне ки нест ҷавоб шариф старта шарава накун шахона хароб рӯзе ӯ пушаймон меша бо синут бармегарда не қабул намекунам иш ябор мешана марда ستاره‌های آسمانی میگیرند برای تو دلم پاک شد از غمی تو از غمی